ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2101 сар шудагӣ то BMW X6 мебошад ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Avanta ки соли бароишаш 2011 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензинае. коробка передач автоматика. нархи мошин 85000 сомоние. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин алишиам аста, ба хона боз болои сумета яххонага қатӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм ваз 2101 соли бароишаш 1974 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар девашчит ганчи. объём мотораш 0.6 литра. сӯзишвориш бензинай. коробка передач механика. нархи мошин 10000 сомоние. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳама ҷоша радной гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. сеюм Volkswagen Beetle соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.0 литра мебошад. сӯзишвориш бензинае. коробка передач автоматика. нархи мошин 30000 сомоние. мошина состояниш зури баде. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум ваз 2115 соли бароишаш 2004 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.5 литрае ки сӯзишвориш бензин газае. коробка передач механика. нархи мошин 18000 сомоние. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин срочна фурӯхта мешавад. документош 1 сола мебошад. тонировкаш 1 моҳи дигар сурок дорад. самбуфер дорад. агар харидори аниқ бошед, боз гуфтагӣ чахчах мекунем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум BMW X6 соли бароишаш 2014 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 3.0 литра. сӯзишвориш дизелай. коробка передач автоматика. нархи мошин 340000 сомоние ки пробегаш 91000 километр аст. мошина состояниш тенҷи баде. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка биҷиха. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшӣ. шашум Opel Astra G соли бароишаш 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар Қурғонтеппа. объём мотораш 1.6 литра. сӯзишвориш бензин газае. коробка передач механика. нархи мошин 29000 сомоние. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хачибек. мошин ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. мотораш 1.6 простой мебошад. документош солона мебошад.
اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. هفتم، موتورسیکل سالی برایش 2017 که در حالت خوب تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. ابیا موتورش 250 کوبه می باشد که نرخش 17,000 سومونی است. اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. هشتم، تویوتا هیلوس سورف سالی برایش 1993 می باشد. در حالتی نرمال قرار دارد در دوشچید گنچی. ابیا موتورش 0.4 لیتر می باشد. سوزشواری بنزین گاز است. коробка передач механика. нархи мошин 20,000 сомони аст. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. нӯҳум, опел дути соли бароиш 1996 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 1.6 литр аст. сӯзишвориш бензин газ аст. коробка передач механика. нархи мошин 23,000 сомони аст. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан мебошад. мошин нормали аст. состояниш гуфтеста бо савдо кардан мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. даҳум, хундаи портер соли бароиш 2010 мебошад ки дар ҳолати нормали қарор дорад дар спитамен. нархаш 50,000 сомонӣ мебошад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед то ҳозира обуна шава и дар видео лайка баҷиха мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 11. ваз нива соли бароиш 1998 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар бобоҷон ғафуров. абиё мотораш 1.7 литр аст. сӯзишвориш бензин газ аст. коробка передач механика. нархи мошин 23,000 сомонӣ мебошад. мошина состояниш зури бадай мега. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мерседес кабриолет соли бароиш 2008 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 2.0 литр аст ки сӯзишвори бензин аст. коробка передач автоматика. нархи мошин 150,000 сомонӣ мебошад. мошинча зури бад аст. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.